синамогарони сатҳи ҷаҳонӣ кӯшиш мекунанд филмҳое омода намоянд, ки писанди ҳаводорон гардида рақобатпазир дар бозори ҷаҳонӣ гардад. Дар сомонаҳои иҷтимоӣ филме падид омад, ки тасмим гирифтанд онро дар кайхон наворбардорӣ кунанд. нақши асосиро дар филм зан иҷро хоҳад кард. созандагони лоиҳа ба нақша гирифта буданд, ки байни мардону занон кастинг баргузор кунанд, аммо пас аз муҳокима ба хулосае омаданд, ки нақши зан дар филм муфидтар ба назар мерасад. унвони аслии филм айни ҳол маълум нест ва танҳо тахмин меравад, ки онро бо номи занг задан рӯи пардаи синемо оранд. филми мазкур дар истгоҳи кайҳонии Раскосмоси Федератсияи Россия аз ҷониби шабакаи аввали Россия ва ширкати филмофарии зард, сиёҳ ва сафед рӯи кор хоҳад омад. интизор меравад, ки наворбардорӣ дар пойгоҳи байналмилалии кайҳонӣ тирамоҳи соли 2021 оғоз шавад. бояд гуфт, ки дар маҷмӯъ то имрӯз 4 кайҳоннаварди зани рус ба кайҳон парвоз кардаанд. аз ҷумла Валентина Терешкова дар соли 1963, Светлана Савитская дар соли 1982, Елена Кандакова дар соли 1994, 1995 ва Елена Серова дар соли 2014 мебошанд. ҳунарманди бритониёгӣ Том Холланд аксиро аз сабти қисми сеюми филми тахаюлии Одам Анкабут дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр кард. дар он қаҳрамон бо либоси нав ва бо ниқоби муҳофизатӣ пайдо гардидааст. бояд гуфт, ки пас аз хуруҷи пандемияи коронавирус ҳангоми сабти филмҳо низ риояи қоидаҳои беҳдошти шахсӣ лозим аст. наворбардории филми мазкур дар нимаи моҳи октябр оғоз ёфт. айни ҳол ҷузъиёти пурраи филм маълум нест ва наворбардорӣ ҷараён дорад. нақши асосиро дар филм ҳунарманд Том Холланд иҷро намояд ва нақшҳои дигарро ҳунармандони қисматҳои қаблӣ иҷро хоҳанд кард. филм дар коргардонии Ҷон Уотс рӯи пардаи синемо хоҳад омад ва ду қисмати қаблии филм дар таҳияи коргардони мазкур ва бо ҳунарнамоии Том Холланд рӯи пардаи синемо омада буданд. ин коргардон бештар муаллифи филмҳои мазҳакавӣ ва драмавӣ буда, дар кори коргардонии худ 23 филмро рӯи пардаи синемо овардааст. ёдовар шудан ба маврид аст, ки филми мазкур ба ширкати филмофарии Марвел тааллуқ дорад ва нахустнамоишаш моҳи декабри соли 2021 дар назар аст. Лашана Линч дар мусоҳиба ба хабарнигорон иброз намудааст, ки дар филми бояд зист дар нақши ҳамсари Ҷеймс Бонд ҳунарнамоӣ хоҳад кард. рисолати ӯ дар филм ҳамчун агенти махфӣ гардида, вақте ки қаҳрамони асосӣ Ҷеймс Бонд ба нафақа фиристода мешавад, рутбаи ӯро ба мерос мегирад. дар аввал вай мехост дар филми дигар нақш бозад, аммо пас аз мусоҳиба бо продюсер ва коргардони филм тасмим гирифт ин нақшро интихоб намояд. коргардони филм бештар муаллифи филмҳои драмавӣ ва кӯтоҳаҷм буда, яке аз филмҳояш дар киноҷашнвораи Венетсия ба гирифтани ҷоизаи шери тиллоӣ даст ёфтааст. инчунин филм низ дар жанри драмаи муҳорибавӣ омода гардида, барои таҳияаш $250 миллион харҷ шудааст. хати сюжаи филм дар бораи агент Ҷеймс Бонд қисса мекунад, ки аз хидмати амалиётӣ ба нафақа баромада барои истироҳат ба мамлакати Ямайка сафар мекунад ва аз зиндагии орому осоишта баҳравар мегардад. ҳангоме ки дӯсти деринааш Флекс Лейтер пайдо мешавад, ҳама чиз куллан тағйир меёбад. аз идомаи хати сюжаи филм метавонед пас аз намоишаш дар кинотолорҳо маълумот гиред. ҳунарманд Лашана Линч дар 17 филмҳои гуногун жанр нақшофарӣ намуда, дар филми овозадору маъруфи Капитан Марвел низ ҳунарнамоӣ кардааст. бояд гуфт, ки намоиши филми мазкур аз 31 марти соли 2021 дар кинотолорҳои дунё ба нақша гирифта шудааст.